3 сентябр Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон, Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон дар ноҳияи Файзобод бинои нави маркази ташхису табобатро мавриди истифода қарор доданд. Бинои асосии маркази ташхису табобат дар назди беморхонаи марказии ноҳия дар масоҳати умумии 3375 метри мураббаъ бунёд гардида, аз се ошёна ва 214 ҳуҷра барои бистарии беморон бо 226 кат иборат аст. Дар ин марказ ҳамчунин шӯъбаҳои қабул ва ташхис, ёрии фаврии тиббӣ, ҷарроҳӣ, шӯъбаи таваллуд бо 5 кат барои модар ва кӯдак, шӯъбаи табобати интенсивӣ барои кӯдакон бо 6 кат, барои калонсолон бо 8 кат ва дигар ҳуҷраҳои ёрирасон мавҷуд мебошад. Боиси хурсандист, ки дар беморхонаи марказии ноҳияи Файзобод маркази ташхисӣ ва табобатӣ бо иштироки бевоситаи ҷаноби олии муҳтарам Президенти кишвар Эмомалӣ Раҳмон кушода ба истифода дода шуд. Бояд зикр кард, ки лоиҳаи хизматрасонии маҷмӯӣ барои модар ва кӯдак барои беҳтар кардан, барои табобат ва ёрии аввалия барои модару кӯдак сохта шудааст. Беморхонаи марказии ноҳияи Файзобод дар соли 1975 ба истифода дода шуда буд ва солҳои дароз ба таъмири куллӣ ниёз дошт. Боиси хурсандист, ки маҳз дар даврони соҳибистиқлолӣ бо ташаббуси Пешвои миллат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон беморхонаи марказии мо аз таъмири куллӣ ва сохтмони асосии бино, ки маркази ташхисӣ ва табобатӣ мебошад, сохта шудааст. Мо, кормандони соҳаи тандурустии ноҳияи Файзобод, ба муҳтарам ҷаноби олӣ сипосгузорем. Зимни шиносоӣ бо шароити муҳайё гардида, Президенти кишвар муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон ба сифати корҳои анҷомёфта баҳои баланд дода, ифтитоҳи чунин иншооти муосири ҷавобгӯ ба стандартҳои байналмилалиро ба истиқболи сазовори ҷашни бузурги пуршукӯҳи миллӣ, 35-солагии истиқлоли давлатӣ, иқдоми шоиста ва намунаи ибрат арзёбӣ намуданд. Миннатдории худро ба Пешвои миллат, асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам, ки ба мо чунин беморхонаи замонавӣ ва таҷҳизотҳои муосир бо технологияи инноватсионӣ таъмин намуданд. Дар иншооти тандурустӣ 124 дастгоҳу таҷҳизоти муосири тиббӣ аз давлатҳои пешрафтаи ҷаҳон дастрас гардидааст, ки дастгоҳи тиббии муосир, ки бебуриши бадан барои амалиёти ҷарроҳӣ пешбинӣ шудааст, катҳои махсуси бисёрфунксионалӣ барои беморон, таҷҳизоти даруннигарии видеоӣ, ташхиси дилу рагҳо, бронхоскоп, рентгени рақамӣ, видеоэндоскоп ва видеобронхоскоп аз ҷумлаи онҳо мебошанд. Дар маркази нави ташхису табобат 30 мутахассиси дорои таҷрибаи баланди касбӣ фаъолият мекунанд, ки аксари онҳо аз ҳисоби занону духтарони маҳаллӣ мебошанд. Раҳматномаи мардуми заҳматкаши ноҳияи Файзободро ба асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, Пешвои муаззаму маҳбуби миллат, Президенти Ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон мерасонам барои аз навсозии беморхонаи марказии ноҳияи Файзобод ва маркази ташхисию табобатии ҳозиразамон ва бо тамоми таҷҳизотҳои ҳозиразамони тиббӣ таъмин карданашон. Дар ошёнаи дигари маркази ташхис шӯъбаҳо бо катҳои муолиҷавӣ ва хизматрасониҳои зарурӣ барои фаъолияти самарабахши табибон ва истифодаи беморон муҳайё карда шудааст. Ҳамчунин дар иншооти тандурустӣ гӯшаи гиёҳҳои шифобахш мавҷуд аст, ки дар он бо истифода аз гулу гиёҳҳои шифобахши табиати Тоҷикистон бо бренди миллии истеҳсоли ватанӣ дар шакли хушк ва нӯшобаҳо маводи шифобахш омода карда мешавад. Маркази ташхису табобат дорои маҷлисгоҳ бо 120 курсӣ буда, дар ҳудуди иншоот таваққуфгоҳ низ сохта шудааст. Бинои нави маркази ташхисию табобатӣ бо тарҳи зебои муосир бунёд гардида, саҳн ва атрофи он бо ниҳолҳои ҳамешасабз сабзу хуррам гардонида шуда, чароғҳои ороишӣ ба атрофи бино зебои тоза зам намудааст. Табибон ва сокинон ба сарвари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон барои ғамхориҳои пайваста изҳори сипос намуданд. Бо фароҳ гардидани шароити муосир ва сатҳи баланди хизматрасонии тиббӣ, минбаъд сокинони маҳаллӣ метавонанд бехарҷи зиёдатӣ ташхису табобатро дар дохили ноҳия анҷом диҳанд. Роҳбари давлат муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон аснои шиносоӣ ба масъулин ва табибону кормандони маркази тандурустии ноҳия барои дар сатҳи баланд ба роҳ мондани хизматрасониҳои тиббӣ ба сокинон дастуру тавсияҳои мушаххас доданд.